Акнун пайвастшавӣ 99 сомонӣ. Ба АНТ пайваст шавед ва 180 шабакаҳоро тамошо карда истироҳат кунед. АНТ аъзои оилаи шумо. Муфассал 99 11. Ассалому алайкум, омадем Портия бозор. Имрӯз ҳаракатмона бо бисёртар гирем. А ногуфта намонем, ҳангоми занг задан ба 9211 аз промокоди 9353 истифода баред ва ба шумо якмоҳа ройгон тамошо тӯҳфа мешавад. Хуб, рафтем. Партия навбати вагон 2011, 885 8008 CR 126, 90 ҳазор сем бо савдо меша. Хуб, рафтем. Вот еще Салон ба. видео. Может, вам понравится. Так, намудои обшивки тарафи шофёр, ду электропакет, центр замок, плюс переключатели, боковинка, намудои салон, спальника 60. Спальника 60, потолокуш тоза. Так, центр замок кор мекунад. А инҷа чӣ дорем? Ба противотуманка, обогрев боковинка, обогрев сидений, кондитсионер ҳаст. 135 ҳазорта нишон додуст пробеги ин мошин. Так, намудаи торпеда, скорость механик, скорость механик панҷтаи. Так, солаш 2011 гуфтаги, ини биркашам 2011, ҳамаи 100%. Бирка ини худаш чесиёқан сахт хӯрда шудагине ки коғозин. Биркаҳои коғозини ман кун досям. Хуб, намудаи баллон, протекторош ҳамаш 100% тоза. Баллони пуштам протекторош беҳтарин. Так, намудои борт, намудои борт, хай, даруни борт камутун пачқу пачқуш дорад. Инҷоям вайкадаги, как будто, ну хай, худтон. Баллони пушт протекторош зӯр, баллонои пешам протекторош този пурра, дандонош ҳамаш ҳаст. Так, намудои обшивки тарафи пассажирни, намудои мана спальник. Спальник барои ягон чиз бор чор монда дахл мешавад. Хуб, маълумоти бояд такрор кунем: вагон 2011, 885 8008 126, 90 ҳазор сиам бо савдо мешавад. Хуб, рафтем портияи навбатӣ. Так, бонгои навбатӣ вагон 2015, 111 60, 130 ҳазор сиам бо савдо мешавад. Хуб, рафтем салон ба. Хуб, ду электропакет, ду электропакет, центр замок, намудои салон, спальникаш нест, потолокҳо тоза, скорость механик. Хуб, так, намудаи торпеда, анҷа обогрев боковинка, кондитсионер, обогрев сиденье, обогрев руль ҳаст. Так, инҷа ин калид нест озе. Так, намудошти прибор, 177 пробегаш вай нишон додааст. Кондитсионер мана кор киса, 100% хунукча, мана беҳтарин. Ҳозир боз беруношам нишон метиҳем. Кондитсионер нормальный кор кисост. Намудои баллонои пеш протекторош нормальный, иншоалло. Намудои баллонои пушт мана протекторош баланди зӯр бас. Ана намудои борт, аз бортчи мепурсем ки дарозиш чанд. Пустим, борти дарозиша 3 метру 40 сам мекун. Запаскаҳошам топ ба тоза, мана 100% наҳпанав. Баллонои пешам мана протекторош зӯр. Намудои обшивки тарафи пассажирни. Хуб, ҳозир ба ягон маълумоти такрор кунем. Так, вагон 2015. 92 111 60 Бонго се 130 ҳазор сом бо савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Хоб, рафтем Бонгои навбатие. Портер навбатӣ Вагон 2008 686 35 CRD 126 90 ҳазор гуфтасиам, бо савдо мешавад. Хоб, рафтем салон ба. Так, намудои обшивки тарафи пассажир, ду электропакет, центрозамок ҳаст. Хай, переключатели боковинкаош нест. Намудои салон, спальникаш ҳаст, потолокаш тоза, потолокаш тоза. Намудои салон, намудои сиденье. Прибор 162 ҳазор та нишон додост. Намудои торпеда. Так, анҷа противотуманка, телефон ҳаст. Так, кондитсионераш нест, печкаш ҳаст. Кондитсионер нест, печка ҳаст, скорость механик. Намудои баллонои пеш, намудои баллонои пеш, протекторош более-менее тоза. Так, намудои баллонои пушт, протекторош нав будааст. Баллонои пушташ протектораш нав. Намудои борт. Намудои борт. Баъзан савол мешавад, ки баллони пушт размераш чанд? Баллони пушт размераш, так, савол шуд, ки баллони пушти размераш 13, баллони пеш размер 15. Хоб, намудои вай, намудои борт ва намудои баллонои пушт, намудои баллонои пушт, намуди баллонои пеш, мана, протекторош тоза, нағз. Так, намуди обшивки тарафи пассажирный, намудои торпеда. Ана спальник. Хоб, маълумот аз ба такрор кунем. Так, маълумот: Вагон 2008 685 сиади 126 90 ҳазор сом бо савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Хоб, рафтем портери навбатӣ. Портери навбатӣ, портери необычный CRD 133, Вагон 2014 611 44 44 115 ҳазор гуфтосиам. Ана 2014 солаш. CRD 133. Хоб, рафтем салон ба. Хоб, намудои обшивки тарафи шофёр, мана ду электропакет, центрозамок, выключатель. Так, намудои салон, спальникаш ҳаст, борташ, то есть борт, потолок топа тоза, мультируль будааст. Ҳозир бо хуб пурратар нишон медиҳем. Хуб, намудои торпеда, ма намудои торпеда. Так, анҷа обогрев боковинка, обогрев сиденье, кондитсионер ҳаст. Так, ох ты, кондитсионер коркусос, нормально. Пробег 318 ҳазорта нишон додааст. Мана мультируль, анҷа телефон мебардори, баланд мекунӣ, яъне магнитофонҳоя пасту баландаш рул мешавад. Кушим ина. Кондитсионер корша дидтон. Хуб, скорость шиштаи механик. А, веше нишон тим. Так, пробег, то есть пробег бирка, мана бирка 2013 нишон додааст. Ман намедонам чо баъзе. Ай, 2014 мезанам, намудои баллон, тагош топ тоза, мана хушрӯка ранг кардагӣ, баҳои нав кардагӣ. Хуб, баллонои пушт, мана протекторош айнаҳо гарини зуд. Намудои борт. Ба миза чӣ мешавад? Так, намудои баллонои пушт, мана протекторош ҳамаш тоза. Баллонои пеш, мана ини тарафи пассажир, торпеда, мана. Так, спальникош, спальнико ҳамаш тоза. Худо хайр, аз бояд маълумот такрор кунем. Хуб, Вагон 2014 611 44 44 CRD 133 115 ҳазор гуфтасем, боз савдо мешавад. Хуб, рафтем порти навбатӣ. Так, портери навбатӣ вагон 2014 772 22 11 CRD 133 морди наваш ки 110 ҳазор сом бо савдо мешавад. Хуб, рафтем салон ба. Хуб, ду электропакет, центрозамок, переключатели боковинка, намудои салон, спальникаш ҳаст. Спальникаш ҳаст. Намудои торпеда. Так, намуди щиток прибор, щиток прибори мо 87 ҳазорта нишон додост. 87 ҳазорта нишон додост. Намудои торпеда мана. Намудои торпеда, потолокош тоза. Потолокош тоза, мана руло. Салон мебел мегӯяд, мана. Рангаш мебел бо ин кадага ҳамехел. Хуб. Обогрев боковинка, обогрев сидений, кондиционераш ҳаст. Скорость, как обычно, механик, шиштагӣ. Пушта шавиш дарош нас. Мен намудои бирка мана. Бирка метавонед хонед. Так, намудои баллонои пеш протектораш тоза бас, зӯр, беҳтарин. Намудои баллонои пушт протекторашам инам нав, тоза. Намудои борт мана. Намудои борт. Намудои борт. Намудои баллонои пушт. Протектораш ҳамаш дандонош ҳаст. Протекторои. Хуб, так, намудои обшивки тарафи пассажирный, намудои салон, намудои потолок мана ҳамаш тоза, хулоха лохат ҳамаш тоза. Аз маълумотро бояд такрор кунем. Маълумот такрор мекунем. Вагон 2014 772 22 11 CRD 133 110 ҳазор сом морди нав кади. Ха, метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Хуб, рафтем портери навбатӣ. Хушхабар! Иқдоми дар интизори шумо боз омад. Тобистон бо АНТ. Аз 1 июн то 31 август ба шабакаи АНТ пайваст шавед ва тӯҳфаҳоро бурд намоед. Шуморо чунин тӯҳфаҳои бурднок интизор аст: 10 телевизор, 10 пакети солона ва 10 пакети 6 моҳа. Ба АНТ пайваст шавед, 180 шабакаҳои шавқоварро тамошо карда истироҳат кунед ва тӯҳфаҳоро бурд намоед. АНТ аъзои оилаи шумо. Муфассал бо рақами 99 11.